барномаи суҳбати рӯз. ассалому алайкум бинандагон ва ҳаводорони шабакаи Баҳористон. барномаи имрӯзаамонро аз силсилаи барномаҳои суҳбати рӯз манзуратон мегардонем. бинандагони гиромӣ, дар ҳама давру замон саломатии инсон дар мадди аввал меистад. аз ин лиҳоз аҳли башар аз ҷумла ҳукумат ва муассисаҳои дахлдори тамоми мамлакатҳо баҳри солим нигоҳ доштани аҳли қишри ҷомеа пайваста кӯшишҳо низ ба харҷ медиҳанд. вобаста ба ин яке аз масъалаҳои муҳими рӯзгори инсоният ки рукни асосии ҳаёт ба ҳисоб меравад, ин тарзи дуруст истеъмол намудани ғизои солим аст. бинандагони гиромӣ, ёдрас мешавем ки 7 июн ҳамчун рӯзи байналмилалии беҳдошти ғизо эълон гардидааст ва вобаста ба ин мавзӯъ мо меҳмононро даъват намудем, мутахассисони соҳаро ониқтараш, ва мехоҳем доир ба суолҳои худ посух гирифта бошем. сараввал мехостем меҳмонони барномаи имрӯзаро ба шумо муаррифӣ кунем. корманди маркази ҷумҳуриявии ташаккули тарзи ҳаёти солим, номзади илмҳои биология Зулфия Абдураҳмонова, шуморо хушомадед мегӯем. ва корманди кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Абдуваҳоб Афғонов, шуморо хушомадед мегӯем ба студияи телевизиони Баҳористон ва умедворам нисбат ба мавзӯе ки интихоб кардем як суҳбати ҷолиб ва маълумотҳои саривақтӣ низ ба бинандаи навраси шабакаи Баҳористон хоҳед дод. азбаски мавзӯи имрӯзаи мо хело доманадор ва фарох аст, қабл аз оғози суҳбат барои мушаххас кардани самти суҳбатамон як сужаеро омода намудем, якҷоя тамошо мекунем ва дубора суҳбатро идома медиҳем. марҳамат. тозагиро риоя кунед то сироятшавиро пешгирӣ намоед. маҳсулотҳои хом ва пухтаро аз ҳам ҷудо гузоред то аз сироятшавӣ такроран ба амал омада эмин бошед. хӯрокро хуб пазед то микроорганизмҳоро нест кунед. ғизоро дар ҳарорати бехатар гарм ё сард нигоҳ доред то ин ки авҷ гирифтани бактерияҳоро пешгирӣ намояд. оби бехатар ва маҳсулоти тару тозаро истифода баред то ин ки аз сироятшавӣ эмин бошед. истеҳсолкунандагони маҳсулоти озуқа ки шумо аз онҳо хӯрок мехаред, дар навбати аввал баҳри бехатарии маҳсулоти ғизо шахсони масъул ба ҳисоб мераванд. вале шумо метавонед дар хона худ ва аҳли оилаатонро аз бемориҳо бо истифода аз 5 калид баҳри баландбардоштани бехатарии маҳсулоти ғизо ҳимоя кунед. онҳоро истифода баред. шумо низ дар ин кор нақши худро доред. сужаро низ тамошо кардем ва фикр мекунам ки албатта шумо доир ба мавзӯи мо бозам хубтар огаҳ шудед ки имрӯз мо дар барнома кадом мавзӯъро баррасӣ мекунем. қаблан пеш аз он ки суолҳои дигарро ба самъи шумо бирасонем, мехостем бифаҳмем ки дар мавриди 7 июн ҳамчун рӯзи байналмилалии беҳдошти ғизо шумо чӣ гуфта метавонед? 3 декабри соли 2018 резолюсияи ассамблеяи генералии созмони милали муттаҳид 7 июнро рӯзи байналмилалии бехатарии маҳсулоти озуқаворӣ эълон намуд ва ҳамасола ин дар тамоми ҷаҳон ҷашн гирифта мешавад. ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми ваколатдори таъмини бехатарии озуқаворӣ кумитаи бехатарии озуқаворӣ таъсис дода шудааст ки дар ин самт кору фаъолият мекунад. ва тибқи дастурамал ва низомномаи кумита мо дар шаҳру ноё яъне марказҳои таъминоти бехатарии озуқаворӣ дорем ва инҳо яъне назорати маҳсулоти бехатарии озуқаворӣ мебаранд. ва бояд қайд кард ки дар дораи ин барои таъмини бехатарии озуқаворӣ барномаи бехатарии маҳсулоти озуқаворӣ ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2019-2023 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 520 аз 31 октябр қабул гардидааст. хоб шумо чӣ гуфта метавонед доир бай? имрӯз ки рӯзи ҷаҳонии бехатарии ғизо ҳаст, тамоми ҷаҳон мехоҳад ки диққати аҳолиро ҷалб кунад, яъне ки диққати истеҳсолкунандагонро ё диққати одамоне ки сарукор мекунанд бо меваю сабзавот киштукор мекунанд, ҳамаи ҳамин шаҳрвандоро ҷалб кардан даркор аст, зарур аст барои таъмини бехатарии ғизо. имрӯз на танҳо истеҳсолкунандагон бояд ин қоидаро риоя кунанд, балки дар хонадон ҳам бояд ҳамин қоидаҳоро риоя кунанд. ташаккури зиёд беҳтарин. чуноне ки маълум гардид, омода намудани ғизои солим ва тарзи дуруст нигоҳ доштани он низ яке аз масъалаҳои муҳим барои имрӯз аст. на танҳо барои имрӯз, балки дар тамоми вақту замон албатта ин муҳим аст. ва асабоне ки
кӯдакон ояндасози миллатанд ва онҳо бештар метавонанд дар оянда дар паҳлӯҳои гуногуни самтҳои тамоми мамлакатҳо фаъолият намоянд. қаблан мехостем аз шумо бифаҳмем дар бораи ғизо ва аҳамияти он ба бунияи инсон шумо чӣ гуфта метавонед ва бояд кӯдакон аз ин низ бохабар бошанд? умуман ғизо омили асосии таъмини саломатӣ мебошад. барои инкишофи мутаносиб, барои нерӯ гирифтан, барои инкишофи бунияи инсон мубориза барад бо ҳар гуна бемориҳои сироятӣ ё ин ки иммунитет мегӯянд, дар ин ҷо ғизои солим нақши муҳим мебозад. ва вақте ки мо ғизои солим мегӯем, инҷа бояд ки маҳсулоти хӯрока гуногун бошад ҳангоми истеъмол кардан. ҳам бояд сифаташ хуб бошад ва инчунин дар болӯи ин боз бояд ки бехатар бошад. ана ҳамин мешавад ғизои солим. хуб, шумо чӣ гуфта метавонед? албатта тавре ки муаллима дарс кардан, ғизои солим ин яке омилҳои асосӣ аст ки организми инсонро махсусан кӯдакро дар синни соли хурдӣ ба азияти физиологӣ яъне ташаккул меёбад ва дар баробари он ҳамчунин ки гуфтанд масъулияти инсон ва кӯдакро баланд менамояд. истифодаи ғизо махсусан барои кӯдакон аз маҳсулотҳои бояд ки тару тоза, яъне ки азияти таркибӣ яъне дорои витаминҳо ва ғизонокии баланд барои солим нигоҳ доштани насли оянда бояд ки мо меъёр ва меъёри истифодабари ғизоро риоя намоем. хуб, суоли дигар ба шумо чунин аст ки зиндагии моро, гирду атрофи моро ва албатта ҳатто дар он ҷое ки мо ғизо омода мекунем, дар он ҷо микроорганизмҳо ҳастанд. хуб, мехостем дар мавриди мавҷудият ва хусусияти микробҳо каме ба мо ва тамошобинони шабакаи Баҳористон маълумот диҳед. хоб, дар муҳити зист ҳақиқатан микроорганизмҳо дар баробари ҳаёти инсон низ яъне ки ҳастанд, мавҷуд ҳастанд ва аз рӯи хусусиятҳои таъсиррасонӣ ба организми инсон онҳо яъне ки осебгиранда, сироятӣ ва ғайри сироятӣ мешаванд. ва дар баробари ин бо метавонад ки микробҳо ё микроорганизмҳои зараррасон ё ки барои саломатии инсон зарар дар худи маҳсулот мавҷуд бошад. ба ҳамин хотир дар вақти харидорӣ кардан албатта мо гуфта метавонем ки дар бозорҳо яъне ки намояндагӣ ҳаст, назорат мебарад, ташхис мекунад, лекин ҳаст дигар ҳолатҳое ки мо худ метавонем ки бинобар сабаби нодуруст нигоҳ доштан ва риоя накардани қоида ва меъёрҳои нигоҳдориро метавонем ки он маҳсулотро вайрон кунем. хуб, муаллима, шумо чӣ илова карда метавонед? одатан вақте ки дар байни кӯдакон микроб мегӯӣ, дар ҳарос мешаванд, як тарс ба вуҷуд меояд, лекин фаҳмодан дар кор кӯдакҳо ба ки ҳамин микробҳо, микроорганизмҳо дар он ҷо вирус ҳам дохил мешавад, бактерияҳо, занбӯруғҳо дохил мешаванд. ҳаминҳо ҳастанд зараровар, яъне ба ҷисми мо зарар мебаранд, бемориҳо ба дучор мекунанд. ҳастанд онҳое ки ягон зарару вай надоранд. дигар бо ҳаст микроорганизмҳое ки фоида мебахшад. ҳозир инҷа ба қайд карданд ки мисол дар организми бунияи одам барои таҷзияи ғизо дар рӯда чӣ бактерияҳо ҳастанд ё ин ки ҷурғоте ки кӯдакон нағз мебинанд, йогурт, инҳоро аз ҳамун микроорганизмҳое ҳастанд ки фоидаи овар мекунад ва ҳамун шири моро ба ҳамин ҷурғоту вай мубаддал мекунанд. инчунин ваксинаҳо тайёр мекунанд, доруҳои зидди микробӣ, антибиотикӣ мегӯянд, аз онҳо ҳам тайёр. яъне ҳамаи микробҳое ки гирду атрофи мо ба ҳаст, ҳамаи онҳо зараррасон нест. лекин мо бояд дар баъзе ҳолатҳо чӣ хеле ки ҳозир қайд кардам ва мо мегӯем, гуфта мегузорем, қоидаҳое ҳаст аст, қоидаҳои муайяне ҳаст аст ки онҳо оддӣ ҳастанд, харҷи бисёрро талаб намекунанд, лекин ҳамин хел назар ба оқибатҳои назаррас мебаранд, сифати ҳаёти моро хуб мекунад. вақте ки шахс бемор нагардад, маблағ сарф накунад барои тавобат, аз хондан, аз таҳсил намонад ё ин ки кору фаъолият, ҳаёту сифати ҳаёти инсон дигар хел мешавад. суоли дигар ба шумо чунин аст ки дар бораи роҳҳои пешгирӣ, қоидаҳои оддии бехатарии ғизо ва 5 омил ҳамзамон аниқтараш 5 калиди асосии беҳдошти ғизо шарҳ медоҳед, чунки донистан ва аз рӯи он амал намудани ҳар яки мо хело ҳам муҳим аст. 5 калид, 5 қоидаи асосӣ ё ин ки 5 рафтори калидие ки таъмин мекунанд ба бехатарии ғизо. якум қоида ин тозагиро риоя кунед, ё ин ки тозагиро дастгирӣ кунед. ва дар он ҷо якчанд қадамҳо ҳаст, яке аз онҳо ин дастони тоза. имрӯз ки тамоми ҷаҳон
барои мубориза ки пешгирии бемории COVID-19 кӯшиш ба харҷ медиҳад. боз ҳамун дастони тоза, боз ҳамун қоидаи оддие ки ҳамин дастҳоро агар бо собун шӯянд ва қоидаҳои худашро дорад. Танҳо ҳамин як қоидаи дастшӯӣ бинед ки ҳатто дар ҳамин 5 калид 5 қоидаи асосии бехатарии ғизоро таъмин мекунад. Ин якуми дараҷа дастони тоза. Ба таври оддӣ фаҳмодан дар кор ки нигоҳ кунед, як микроб дар давоми 15 дақиқа 2 микроб мешавад, яъне афзоиш меёбад. Дар давоми 6 соат 16 миллион мешавад. агар ҳамин як нӯги ручка багирем, агар ҳамин камакак ҷой ҳаст, 1 миллиметрам набудагист, лекин дар ин чӣ қадар микроорганизмҳои зиёд ҳастанд, шуморашон, ададашон ва намудҳояшон ҳам метавонад вирус дошта бошад, ҳам бактерия дошта бошад, ҳам замруғ дошта бошад. яъне бинед чӣ хел онҳо бо суръати тез афзоиш меёбанд ва онҳо аз як минтақа ё ки аз як ҷо ба ҷои дигар худ рафта наметавонанд. ба воситаи ягон чиз, ягон ё ашхос дар кор, ё ягон хел организм дар кор ки ҳамин микробҳоро барад. бештари бештар бо дастон мо ин микробҳоро аз як ҷо ба ҷои дигар мерасонем. барои ҳамин якумин қоида ва қоидае ки дар давоми 3 моҳи охир бисёр таваҷҷӯҳ фармудам барои аҳолӣ ба бедор кунанд барои пешгирии бемориҳои сироятӣ, ин қоидаи дастони тоза. дар кадом ҳолат мо барои бехатарии ғизоя таъмин намудан дастҳоро бояд тоза нигоҳ дорем. ҳангоми омода намудани хӯрок, ҳангоми харидории маҳсулоти хӯрока, ҳангоми дастархон ростан, ҳангоми кӯдакон ба хӯрок додан, ҳангоми кӯдакҳоро либосашро иваз мекунем, пас аз вай ҳатман дастҳоро шустан дар кор, пас аз нигоҳубини кӯдак, пас аз ғазои ҳоҷат, пас аз оне ки бештар бо кӯдакҳо бо ҳайвонои хонагӣ бозӣ мекунанд, сарукор мекунанд, аз берун мебаранд, ҳамон ҳолат бояд дастҳоро шӯем. вақте ки мо мегӯем ки пеш аз хӯрдани хӯрок дастҳоро бо собун шуст, ин як чиз. вақте ки аз кӯча даромад кӯдак, метавонад ҳоле то ба дастархон нарасида аз он меваҳои сабзавотҳои тару тозае ки волидон хариданд аз ҳамун гирифта истеъмол кунад, танаввул кунад. яъне дар танҳо пеш аз оне ки ба дастархон меояд не ё, балки вақте ки хона ба ворид гашт, ҳатман дастҳоро бояд ба собун шуст. ҳамин ҳаст қоидаҳои асосии якум калид тозагиро риоя кунем. дуюм калид ин он аст ки маҳсулотҳои хомро аз пухта ҷудо нигоҳ доред. чӣ маънӣ дорад? мисол мо пиёзро, помидорро, мисол қаламфури булғориро метавонем ҳам хом истеъмол кунем ва ҳам онро дар хӯрок истеъмол кунем. вақте ки мо мегӯем ки хомро ҷудо кунед аз пухта, дар назар дорад ки гӯшти хом, гӯшти парранда, гӯшти моҳиро, маҳсулотҳои баҳриро вақте ки мо омода мекунем, тахтачаю корди он бояд алоҳида бошад. ҳозир ягон хонадон нест аст ки якта тахтача дошта бошад ё ки якта корча. ҳатман 2, 3, 4 ҳаст аст. ҳам тахтачаҳо, ҳам кортҳо. лекин агар мо якта қоидаи оддӣ тахтачаю корчае ки барои маҳсулотҳои хом, яъне гӯшту паррандаю моҳӣ истифода мебарем, алоҳида кунем, бинед ки кадом ва ё ба дучор нашудани якчандта намуди бемориҳо ба мо пешгирӣ мекунад. зеро ки вақте ки мо хӯрок тайёр мекунем, дег ба вақте ки мо меандозем, гӯшт реза мекунем, мисол баъд сабзавот реза мекунем, дар дег онро агар бирён кунем, ҷӯшонем, ин маҳсулотҳо безарар мегарданд. лекин дар ҳамон тахтача бо ҳамон корча агар бо ҳамон пиёзу, помидору, бодарингу, қаламфури булғория реза кара барои хӯриш тайёр кунем, истеъмол кунем, ана ҳамон аз оби гӯшту маҳию парранда он микробҳое ки зараррасон ҳастанд барои ҷисми инсон метавонад мо ба ворид гардад. инчунин сеюм қоида ин хӯрокро дар вақти омода кардан нағзакак ҷӯшонед ё пазед. тадқиқотҳо нишон доданд хӯрокро бояд ки зиёда аз дараҷаи 70 мо омода кунем, яъне 70 дараҷа плюс 70. агар мо дар 70 дараҷа онро корткар кунем, омода кунем, аллакай чанд қисми микробу бактерияҳои зараррасон нобуд месозанд, хеле кам мешаванд. дар фарҳанги хӯрокхӯрии мо ин хел вай нест аст ҳарчим гӯшти нимсурх бошад ё ин ки гӯште ки камтар хун дошта бошад. ин бештар дар хориҷа аст, дар Европа. лекин дар баъзе ҳолатҳо вақте ки қадбону саросима мешавад, мисол меҳмон омаду саросима мешавад, метавонад онро хомсуз кунад, яъне гӯшт
сурхак ки ранги баланд дорад вақте ки мебурид дарунаш сурхӣ мемонад ана Хуб ҳамин пухта нишонаи нашудааст. онро дорад ки то 70 дараҷа дар дохили гӯшт ворид шудагини яъне то 70 дараҷа коркард шудагини дигар қоида яъне чорум калиди бехатарии ғизо ин ҳамин аст ки дар дараҷаи бехатар нигоҳ доштани маҳсулотҳо дараҷаи бехатар ин кадом аст то 5 дараҷа яъне дар хунукӣ ва баъд аз 6 дараҷа яъне дар гармӣ вақте ки мо хӯрок тайёр мекунем омода мекунем ва то он ба дастархон расидан наҳоли вақте ҳаст бале ним соат 20 дақиқа ман намедонам чанде бошад хӯроки омодаро хунукара мондан дар кор нем бигзор дар дараҷаи 60 истодан гирад то ин ки вақте ки мо ба дастархон овардем дар дараҷаи бехатар ба дастархон биёрем ё ин ки хӯроке ки мо тайёр кардему тез вайроншаванда аст ё ин ки маҳсулотҳое ки мо харидорӣ кардем аз бозор овардем тез вайрон мешавад ва ёро ҳарчим зудтар ба яхдон гузоштан дар кор аст ва акнун тавсия дода мешавад ки хӯроке ки мондааст онро партоед ин хел безарартар аст охирон рафтори калидие ки бехатарии ғизоро дар хона таъмин мекунад ин аз оби тоза яъне безарар тоза не безарар истифода барое ки тоза ҳамаи обҳое ки дар тоҷикистон аст тоза ҳастанд шаффоф ҳастанд ва лекин мо бояд донем ки агар аз манбаи кушода гирифтагӣ бошем онро ҳатман ҷӯшонда истифода барад яъне обро безарар гардонида баъд истифода бурдан дар кор аст ва меваи сабзавотҳо он чизе ки мо харидорӣ мекунем бояд нигоҳ кунем ки тару тоза бошад бояд ба муҳлати истифодабариаш аҳамияти зеро ки дар ҳамон мағоракҳою дар ҳамон маҳсулотҳое ки вайрон шуданд бисёр токсинҳое ҳастанд ки метавонанд заҳролуд кунанд организми моя ва инҷа боз ман мехостам қайд кунам ки на танҳо меваю сабзавоте ки мо харидорӣ мекунем бояд тару тоза бошад ҳатто гӯшт мурғ моҳӣ чизе ки мо мехарем бояд ки он ҳам бояд ки вайрон нашудагӣ бошад хуб ҳамин буд кӯтоҳакак дар бораи 5 калид ки 5 қоидаи асосии бехатарии ғизо саломат бошед беҳтарин буд умедвор ҳастам ки аз 5 калиде ки буд доир ба тозагӣ ва аҳамияти он доир ба хусусиятҳои он шумо маълумот додед албатта махсусан он чизҳои баъзе аз чизҳое буданд ки шахсан худи ман бори аввал фаҳмидам ва албатта аз ин баъд риоя хоҳем кард умедвор ҳастам ки тамошобинон низ аз рӯи ин қоидаҳо амал мекунанд хуб суоли дигар ба шумо чунин аст ки кадом қоидаҳое ҳаст ки мардум онро кам ё ин ки умуман риоя намекунанд дар шароити хонагӣ албатта вобаста ба имкониятҳои ҳар як шаҳрванд бояд тавре ки муаллима гуфтанд ҳамин қоидаҳои 5 калид ё 5 рафторе ки ба солимии ғизо яъне мусоидат мекунад риоя карда шавад албатта ҳаст ҳолатҳое ки тавре гуфтанд ё ки маҳсулотҳо дар яхдон нигоҳ намедоранд бояд қайд кард ки маҳсулотҳое ки барои ғизо тайёр карда мешавад яъне ки ба гурӯҳ тақсим карда мешавад яъне гурӯҳи маҳсулотҳое аст ки ҳатман коркарди термикӣ мешавад яъне ки зери таъсири ҳарорати муайян бояд ҳам коркар карда шавад ҳам нигоҳ дошта шавад ва ҳамин хотир тавре гуфтан маҳсулотҳои гӯштӣ ки ҳатман ва дар хушбахтона бошад дар халқи дар миллати мо хом истеъмол кардани ягон маҳсулоти маҳсулоти гӯштии ягон намуди ҳайвонот нест ки дар хориҷа мо мебинем гӯшти мисол моҳиро гӯшти кидро мисол метавонанд ки хом истеъмол кунанд ҳатто дар ҳамон таомномаашон истифода мекарданд дар мо ин нест вале ҳолатҳое мешавад ки баъзан тавре ки гуфтанд баъди тайёр кардан ки дар вақти омода кардани хӯрок махсусан истифодаи дили ҷигар мо мекунем яке узвҳои дохила мегӯем ҳамин ҳолат мешавад ки нимпаз шудан аллакай ба кӯдакон ё тавсия метиҳанд ё ки кӯдак аз ин истифода мебарад ки ба ман диет гуфта ҳамин медиҳад аз ҳамин бояд худдорӣ кунад чунки пурра пухтани он зери таъсири ҳарорати муайян бояд бошад маҳсулотҳои дигаре ки бояд дар ҳолати дараҷаи яъне хунук нигоҳ дошта шавад хунуки яъне ки месавад ки дараҷаи мусбӣ яъне плюсовой баъд ҳаст ки ҳолате ки бояд дараҷаи хунуки минусовой гӯем агар ба истилоҳ маҳсулотҳои гӯшто ҳатман бояд дар ҷои яхнок бошанд барои ҳамин ин қоидаҳое ҳаст ки дар хона ҳатман бояд иҷро шавад чунки 5 калид ин 5 калиди солимии ғизо ва солимии худи инсон дигар он аст ки ман ҳамина хостам қайд кунам ки агар мо аз синни кӯдакӣ кӯдаконро барои
бехатар ғизо истеъмол кардан, яъне шустани даст, ҷои тоза, рӯстани дастархони тоза, дигар ва омода кардани ғизо, яъне бигзор вай як порча нону, ягонта ҳасиби чизе ки вай барои мактаб мехоҳад бурдан, ё чи он чизе ки яъне тайёр мекунад кӯдак бо дасти худаш, ҳангоми ҳамун ҷаба қоидаҳои бехатариро агар риоя кунад, агар ҳамина аз синни соли барвақти мо сар кунем, мо аллакай наврасону ва истеъмолкунандагони ояндаe ки бехатар истеъмол мекунанд ҳамон ғизоро ё ин ки омода мекунанд, метавонем тарбия кунем, ташаккур диҳем. саломат бошед, ташаккури зиёд, беҳтарин маълумотҳо. суоли охирин ба шумо чунин аст ва умед дорем ки ба ин суол низ як посухи хубу дақиқ саҳеҳ хоҳед гуфт. вақте ки хӯрокро мо нимпухта мекунем, яъне чӣ гуна ки шумо қайд кардед, дар камтар аз 70 дараҷа яъне меҷӯшонем ва онро истеъмол мекунем, ин ба саломатии мо хатар дорад, албатта зиён дорад. мехостем бифаҳмем ки оё барзиёд ҷӯшонидани хӯрок низ ҷиҳати мусбат ё ин ки манфӣ дорад ё не? чӣ қадар меваро ё ки сабзавотро ҳамин қадар бисёр дар дараҷаҳои баланд вай кунем, ҳамин қадар витаминҳояшон кам мешавад. барои ин ҳар як чизе меъёр дорад. аз оне ки таф медиҳем алои баланд ба ё ин ки меҷӯшонем, хуб мешуд ки агар дампаз мекардем, дар он вақт витаминҳо бештар мемонданд. дар вақти омода кардани маҳсулот хӯрока умуман аз маҳсулотҳои гӯштӣ тавре ки гуфтем ки бояд ин дараҷаи то 70 бо он мақсад аст ки дар ин дараҷа аллакай яъне ки микроорганизмҳои патогениро ки сироятпазирро нобуд месозад. лекин хӯрок омода кардани хӯрокам дар хӯрокҳои миллии мо ҳам як вақти муайян дорад ва ҳам вақти муайяни омодакунӣ дорад ва ҳам вақти муайяни истеъмолкунӣ дорад. мо наметавонем агар дар хӯрокҳои миллӣ гӯем ки ошро мо наметавонем ки ду рӯз ё пасфардо истеъмол кунем, чунки мо медонем ки аллакай он маҳсулоте ки дар дохили ин хӯрок аст на танҳо хусусиятҳои биологӣ хусусиятҳои худро, балки таъми худро ва дар баробари ин ба организми инсон низ зарари худро мерасонад. имрӯз ки мо дар муассисаи давлатии телевизиони Боҳористон кӯдакон наврасон қарор дорем, мо тавсия медоҳем ки ҳамин хӯрокҳои бисёртар суюқ мегӯянд, ё ин ки хӯрокҳои ки сабук ҳаст ва маълима гуфтанд ки ака мо кӯдак гуфта фақат кӯдаки шихро дар назар надорем, чунки наврасони мо то синни сол аз рӯи синни сол маълум аст ки наврас кист, кӯдак кист. барои ҳамин бояд хӯроки суюқ бештар додан дар кор. ташаккури зиёд барои чунин як суҳбати ҷолиб. ва бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки яъне хӯрокро низ бояд вобаста ба синни сол истеъмол бояд кард. албатта он нафароне ки синну солашон ба ҷое расидааст, аниқтараш калонсол ҳастанд, хӯрокҳои сахтро истеъмол кардан дар онҳо камтар душвортар аст ҳазм кардани он ва умедвор ҳастам ки аз ин тавсияҳое ки шумо ба бинандагони мо додед самаранок ва хуб истифода мекунанд. бинандагони азиз, ёдрас мешавем дар барномаи имрӯзаи мо иштирок доштанд корманди маркази ҷумҳуриявӣ ташаккули тарзи ҳаёти солим, номзади илмҳои биология Зульфия Абдураҳмонова ва ҳамзамон корманди кумитаи бехатарии озуқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Абдуваҳоб Афғонов. шуморо хушомадед мегӯем ба барнома бори дигар. ташаккур. инҷо барномаи навбатии суҳбати рӯз ба анҷом мерасад. то барномаи навбатӣ тансият ва сарбаланд бошед. хайр. барномаи суҳбати рӯз